يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت لير روحي دوا. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадин ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, дарзи тайёр намудани бичак ки алафӣ барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозимай об, намак ва 2 қошуқ равған. хамира сахта ки хушрум мешӯрем духтаро, мемонем я 10 дақиқа меиста, бо як бор дига мехелем ша хамира. баъд хамири мо эластични мешава, хамири бениҳоят нағз мешава. боз мемонем я 20 дақиқаи дига рӯ мегирад то алафора тайёр кардан. ҳозир баҳор шудаи тоҷикистонда бисёре мепурсанд шумо ки ҷода зиндагӣ мекунем. мо тоҷикистонда зиндагӣ мекунем дар шаҳри душанбе. ҳозир ҳамаи алафо буромадаи духтаро. ма пудинаво испалоқ гирифтам, як намуд алафа ё исмалоқ меган ё испалоқ хай гирифтам. ай ҳамово бо пудина қатӣ, боз каме гашничу пиёз аввал бо руған таф медиҳем, баъд ҳамроҳ мекунем ҳами алафои реза кардагимона. 1 дақиқа ҳами таф медиҳем, тамом. бисёр намемонем дар рӯи ҳами алов. даму сковородкаи таспон ма як ҳами тафш метиҳам, тамом мегирам шаб. 1 дақиқа бисёр не духтаро ки хеле оби бад пучалай бад нашавада. ака вақти шудаи алафо буромадаи духтаро, ҳами хел бамаза мешава. бичак ном дора и тарзи тайёркунӣ ма бо мешава. пирашкии алафи, самбусаи алафи. ма бениҳоят дӯст медорам ҳами чизҳои алафира духтаро. бонувони азиз, кадоме ки кор накадистай ҳолиам шумо дашансай. ин меҳнатҳои занҳои тоҷика бинен, ин пешравиҳоро бинен, ин муваффақиятҳоро бинен. аҳсан ба занҳои тоҷик ки кӯшиш кардестиян. як касоз як касда пул наметиҳад духтаро. вақте меҳнат карден, кӯшиш карден, шумо намхе маошҳои баланд мегирен. ҳар моҳам маош барои худтон дорен. ҳар ҳафтаи на ҳатто мегзара. беҳад кори нағзе. дар ширкати атомӣ тамоми намуди витаминҳои дар кори барои мизоҷон фурӯхта мешавад. духтаро, бениҳоят кори осоне, кори беҳтарине барои занҳо ки дар хона нишаста кор мекунанд. ҳам тарбияи фарзанд, ҳам кори хона, ҳам метавонанд ки маблағи иловагӣ ба даст биёранд, дар вақти холигӣ кор кунанд. аз як структура вобастаи ин кор. як структура месозен, 2 одам мебурен тактонда. ширкат барои шумо шанс медиҳад ки кора пеш барен, маоши баланда сазовор шавен. дар 6 моҳ 1 маротиба харид мекунен духтаро. аз кабинетон ягон чи харид мекунен ки фаъол шава. лекин чизе ки дар ҳами ширкат астай харидорӣ мекунен, пушаймон намешавен духтаро. ҳамаи чиздораи ширкат бовар кунен. тамоми чизе ки дар ҳами одамизод лозимай, витаминҳои насб, шампун барои мӯи сара нарезондан, барои доғи рӯй, барои виснушка, барои таҳти рӯра хушрӯ кардан, рӯшан кардан кремҳо ҳастай духтаро. барои ҳами шумо метавонед ки харидорӣ кунен, кора пеш барен. харид барои худтон мекунен, барои оилаи худтон, барои ягон дӯстон тавсия медиҳен. ҳамроҳтон ҳам кор мекунад, ҳам харид мекунад, ҳам ба маош мебароянд. барои занҳо ин як шанси нағзе духтаро. номерои рӯи экран муроҷиат кунен. апай шаллоҳ группаш аҷоибот группае ки якдигария дастгирӣ мекунанд, пешравӣ якдигария мехоҳанд, наставне ки беҳтарина. номерои рӯи экран муроҷиат кунен. ватсап дора, хоҳен занг занен. духтаро, ма беҳуда тавсия намедиҳам. медонем ки ма чизе ки дар корира тавсия медиҳам ки шумо ҳам соҳиби маош шавен, зиндагитона пеш барен, ёрдам кунен мардакотонда. барои ҳами шанс ай даст надиҳем, вақта беҳуда нагзаронен. аз кори ки вазбина и кор беҳтарина номерода муроҷиат кунед. ана кам тарак тафш додам. тамом духтаро мегирем. алакай ба зволачаҳо тақсим мекунем хамира. иҷода мурч, зира, мурчи сирхак якҷоя карда, намак мекобемша фаршмона. пиёза намак карда будам, бо камтари дига даиҷа бо намакш кардама, приправа кардамша. тамом аралаш када мекобем. ба зволачаҳо тақсим мекунем. ҳозир хамира бинед чақадр хушрӯ омадагия, хеле рӯ гирифта. ҳам хеле хамир қати пирашкирам пухта мешава дар
жарини пирашкии равғандор дар равған жарид мекунем, ҳам самбусаи алатски мешавад, самбусое ки дар духовка бе тухм болоша мекунанд, ба ҳами алафи бо ба гӯштам мекунанд, ҳам хали зволарам мешава. Чанд чиз карда мешава ба и хамир. Хел орд қати тунукш мекунем. Хамири мо сахтак буд, бинен чақар рӯ гирифтай хушрӯ тунук мешава. Хали сис нестай хамир, аҷоибот хамири хушрӯ мешава. Ҳамин намуд рецепти гуфтагим. баъд дар сковородка камтарак рӯған мекунем духтаро. як қошуқ равған андохта тез ду тарафша сурха када пухта мегирем. ба зерабой ҳамин хел ба маза мегзарад духтаро. тайёр кунем, пушаймон намешавед. раҳмати калон дӯстони азизи ма барои дастгириҳотон, барои суханҳои нек, барои меҳнатҳое ки карда комментария менависен, заҳмат кашида. ҳамин дили нияти соф ки дорен, одамои хуб ки ҳастен, дили рӯшан дорен, ҳамара яхел мебинен. мара дастгирӣ мекунен, гапҳои нағз менависен. ҳам дили ниятон софай, гапҳои хушрӯ менависен. ман ҳамаша мехонам. ҳазор раҳмати калон аз ҳамаи шумо миннат дорам. барои дастгириҳотон худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. лайкҳои мемондагиётон ама дидестам. раҳмати калон барои дастгирӣ духтаро. дар ҳамин моҳи шарифи рамазон худованд нигаҳбонтон боша. кадоме ки хона надора, соҳиби хона дари худтон накуна, ба ҳамаи орзуҳотон бирасона. чӣ орзуе ки дар дил дорем, ба ҳамаи орзуҳотон аллоҳ насиб гардона. зиёрати хонаи худашда даъваттон куна. бефарзандора аллоҳ соҳиби фарзанд гардона. чӣ мушкилӣ дорен, мушкилотона аллоҳ осон гардона. аз ғарибӣ соғ саломат биёен, дар ғарибӣ бошен, аллоҳ нигаҳбонтон боша. духтаро беҳад шод мешавам ки ҳам хеле одамои нағзи дилсоф дар канали ма ҳастай. ма ҳамин чӣ хеле ки дар ҳаёт ҳастам, дар зиндагӣ ҳастам, анами хел дар видеоҳомам ҳастам духтаро. ма ҳеҷ вақт характер ма дига хел кадам наметонам. чӣ хеле ки ҳастам яхел меравам ҳама вақт. барои ҳамин духтаро раҳмат ки шумо бо ма ҳастен, мара дастгирӣ мекунен. ман аз шумо миннатдорӣ баён мекунам. дариҷа тайёр мекунем духтаро. чичевични суп. аввал пиёза таф медиҳем, баъд болгарӣ сирх, болгарӣ сабз ҳамроҳ кардам, картошка, сабзӣ, ҳамаш ҳамроҳ карда таф додан мегирем. аввал пиёза камтар таф медиҳем, баъд иноша андохта таф медиҳем, намак, тамати хонагӣ якҷоя мекунем. баъд ҳамроҳ мекунем мурч, зира, ҳамин приправое ки даркорӣ ҳастай универсални, ҳамаша ҳамроҳ карда камтар таф медиҳем. баъд обро ҳамроҳ мекунем. меша ки дар ҳамин вақтам наски туркира дар ҳамин зирбакшам андозем, камтар таф диҳем, баъд об андозем. лекин ма тар када будам, барои ки дер шудеста буд. ма гуфтам дер мепаза, ҳамин чӣ хеле наск дер мепаза духтаро. ай ҳамин ҳисоб вай кардам, тарш кардам ма наска. наски ма сип сирх буд духтаро. вақти тар кардам, рангаш биромад камтар. тарам накуни вақт дошта бошен. вақти шумо бисёр тар боша, мегирен тар нокада, ҳамин хел камтар таф медиҳен, оба меандозен, мепаза. 1-2 соата мепаза. вақти ма кам буд, ма тарш кардам, камтар рангаш дигартар шуд, ранги сирхиш рафта. вариантш беҳад бисёре духтаро. дариҷа як намуд ширинӣ бо лаззат печенье ба маза тайёр мекунам духтаро. ба мо лозимаи маргарин 200 грамм, 1 дона тухм, 5 қошиқ сахарни пудра, 2 қошиқ сметана, 1 қошиқи калон разрихли тел ва ордро ба чашм андохта то хеле золаи мо на сахти бад, на сусти бад озир нишон мед. маска рамонед дар ҳарорати хона мулоимак боша маска. агар ки мулоим нашуд, дар микроволновка камтар обш кунен, баъд ҳамроҳ кунен. ина мехел духтаро ҳамаша ҳамроҳ карда сахарни пудра қатӣ кардем, мекобем шана мехел, баъд мешӯрем хамира бо орд. бинен чӣ хел хамири мо мулоими хушрӯ омадагие. 4 дона себа мегирем, пӯст мекунем, аз турбтарошак мегзаронем. ана мехел мегзаронем ва 2 қошиқи пур шакар ҳамроҳ карда мекобемша. шакарша ҳамроҳ мекунем, мекобем, мемонем. баъд золачаҳомона тақсим мекунем. ба шакли бананчик борӣ мепечонемша. камтар лавакоша ма ба курча мебирам, бо як намуд шаклш дигартар мешавад. камтараки орд пошида тунук мекунем. беҳад хамир мо мулоими писочни мешава. дар ҳарорати 200 дар духовка мепазад. ҳамин гармогарм сраза айлис бигирен духтаро.
аз лист ки мегирен ша баъд ами камта ширгармак шуд баъд сахрани пудра болошта мепошем. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب زاد أما الإباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق مهلة إيمان لا تنقضي أنت الليل روحي دواء. و اینک ما روی صحنه بانویро دعوت میکنیم که محض در شرکت اتمی برای بسیاری زنان بانوان نمونه عبرت و ایدئال گشتند. اینک خاصیت бану Йоровара дa'vat мекунем. Мы сейчас приглашаем на эту сцену женщину, которая стала вдохновителем для многих женщин, когда начинали. Она одна из первых, которая начала работу в компании «Атоми». Хосият Йорова. раҳмати калом беҳад миннатдорам барои иштирокатон дар ин чорабинии мо шумо як ҳусни дига мебахшед. дӯстони азиз, аввалан ҳама шуморо ман бо рӯзи модарон табрик мекунам. занҳои азизи мо, шумо арзандаи ҳама чизе. ман чӣ гуфтаниам? ман мехоҳам ки суханома ба меҳмоно бигӯм. ман пауза накунам ки тарҷумон ҳама гапи маро перевод кунад. محترم مهمانان عزیز، گرچند این قدر روز ما هم یکجایی بودیم، ولی شما مقدار اصلی کارمندای ما، لیدرای ما را ای پیش ندیده بودیم. من حاضر خواهش میکنم ای مهمانان یک بار ایجاشون به خاطر مادرای ما بخزن و زل نگاه کنن که چند قدر زل و افتخاری و یا آمدگی و انتظاری کشاده شوی فامریکاتون گیران کنه. آفرین آفرین ما میفخریم دخترا. نگاه کنیم مهمانای ما برای شما آمدگی‌اند. شما حاضر تاریخی شدن شوی شرکت اتمی را در تاجیکستان همچون اساسگزارش در حساب می‌روید. رحمت برن بالا گذارن مهمانان میروند شما میبانه. من میخوام که شما خفه نشوید ای من. فهمیده دخترا چی کمبودی میشه بخشش این دیدسته که دویم چاربونی ماه لیکن ما کوشش میکنیم که زینه با زینه کارا نصب پیش بریم. در مورد کار اتمی چی میگم دخترا؟ هر یک زن میتونه موفق شود. این را شما همتون میدونید. Огромное спасибо. Вы реально вдохновитель. Столько мотивации. در واقع این گل‌های زیبا برای شما است. این گل‌ها پایندازی پای شما. شما خوب هستید. Вас любят, это видно. Спасибо большое, девочки. Хозяйчон, успехов вам в вашей работе.